ассалому алайкум барои ҷанобтон азиз. Ҷаноби Олӣ пешрои миллат раиси ҷумҳур Эмомалӣ Шариф Раҳмонов бисёр вақт ва доимо дар чӯшон мегӯянд муроҷиат ба ватан ҳамватанонмон ки фарзандотонро тарбияи хуб кунед, фарзандотонро илм маърифат диҳед, дониш диҳед, ба фарзандотон як тарбияи хуби инсонӣ мегӯяд. Чӣ ҳамун ҷавоное ки дар комментарӣ суханҳои ноҷо метиҳед, падару модаротон шуморо тарбияи хуби инсонӣ додагӣ нестанд ё ки падару модаротонро гӯш кардагӣ нестед суханашона? Ина ман ба шумо мегӯям ки падари ман мехоҳед гуфт, модари ман мехоҳед гуфт. Падару модар ино дар назди Худованд ҷавобгар ҳастанд, барое ки фарзанд дар назди падару модар амонати Худованд аст. Амонатро набояд кард хиёнат. мо падару модар ҷавобгар ҳастем дар назди Худованд ва дар назди қонуне ки мо дар он ватан зиндагӣ мекунем. Дар Тоҷикистон бошем, дар беруни Тоҷикистон бошем, мо дар ҳар як хато, яъне мисол ки кори ноҷое ки фарзанд мекунад ё ки сухани ноҷое ки ба кас мегӯяд, ин аз чӣ мегӯянд тарбияи нодуруст додани падару модар ба фарзанд мебошад. Мегӯянд ки он чӣ ки дар деҳ аст, дар кафлес небарояд. Он чӣ ки аён аст, ҳоҷат ба баён нест. Менависанд дар комментарӣ чӣ менависанд? Ба монанде ки ман ягон кӯдак бошум маро насиҳат кунед сар кардиям. Шумо кием ки маро насиҳат мекунед? Ман ба падару модар калон шудагим. Ман дар ягон дедом ё интернет калон шудагӣ нестам. Ё ки ятим сағира ман ягон кас калон кардагӣ нестам. Маро падару модарам ба меҳру муҳаббат калон кардагианд. Ба меҳру муҳаббат ба ҳамин ҷоҳо омада расидагиам. Ба дуои падару модар, бо эҳтироми падару модар ба қуллаҳои баланд рафта расидагием. Алҳамдулиллоh ва расида истодам иншоаллоҳ. Ба падару модар ман калон шудагиам. Модари ман 38 сола будам аз дунё гузашт ва падари ман 44 сола будам ки аз дунё гузашт. Наки хулоса барои ин ки ман чӣ гуна инсон ҳастам ва чӣ гуна ба воя расидагиам. Падару модари ман маро ба меҳру муҳаббати пурра ба воя расондагианд. Ҳамине.